ҷумҳурии тоҷикистон кӯҳсор буда аз рӯи мавқеи ҷуғрофияш дорои захираҳои бепоёни табиӣ мебошад, ки яке аз калонтарин кони намаки тоҷикистон ин кони намаки хоҷа муъмин ба шумор меравад. ин кӯҳ таърихи хеле қадима дошта дар ҳудуди ноҳияи восеъ ва ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷойгир аст. мо таҳиягарони барномаҳои телевизиони илм ва табиат тасмим гирифтем, ки атрофи таърихи пайдоиш ва табиати зебои ин мавзеъ баҳри шумо барномаи мураттаб сохта пешниҳоди шумо гардонем. хоҷа муъмин, негини хатлон замин, кӯҳи бузурги намак дар хиттаи Тоҷикистон, ки на танҳо ёдгории беназири табиӣ ва ҷойи сайру тамошо, балки неъмати бебаҳо, бойгарии беохир ва макони файзу баракат дар сарзамини биштосои мост. ин кони намак дар наздикии собиқ деҳаи Қарағоҷ, ҳозира хоҷа муъмин ҷойгир аст. хоҷа муъмин тақрибан 25 километр дуртар аз шаҳри Кӯлоб дар байни ноҳияҳои Восеъ ва Ҳамадонӣ дар баландии 1332 метр аз сатҳи баҳр доман паҳн кардааст. бостоншиносон ақида доранд, ки замоне дар ҷои кӯҳ баҳри бузурге будааст ва вобаста ба гузашти қарнҳо ин баҳр хушк гардида ба ҷояш ин кӯҳи шур пайдо шудааст. ба қавли Абурайҳони Берунӣ, ки дар асари машҳураш Қонуни Масъудӣ ишора кардааст, кӯҳро дар гузашта меғатон ном мебурданд. сайёҳон ва ҷаҳонгардон, ки тариқи роҳи Абрешим аз хуталони кӯҳан гузар мекарданд, ин фикрро тасдиқ менамоянд. хоҷа муъмин имрӯз ба ҳайси ёдгории беназири табиӣ шинохта шуда, он дар баробари дигар ёдгориҳои табиӣ боз манбаи муҳими маводи ғизоӣ маҳсуб меёбад. вақте ки мо дар бораи кон як манба гап мезанем, ин як ҳодисаи оддӣ нест, ин як ҳодисаи табиӣ аст, ки дар тӯли миллион солҳо дар ин гуна ҳаҷм ба вуҷуд омадааст. дар бораи кон бисёр муаррихон навиштанд, сайёҳони чин маълумотҳои хеле дақиқ доданд. агар мо ба ин кон аз дур як ҳамсали назар афканем, як шакли гумбазро дорад, ба чатр монанд аст. агар мо ба таркиби намаки кони хоҷа муъмин назар афканем, мебинем, ки ин намак хеле тоза аст. ҳатто дар тӯли садсолаҳо ва ҳазорсолаҳо аз ин намак мардум мавриди истифода қарор медоданд ва мисол дигар мамлакатҳо онро тиҷорат мекарданд. сатҳи тозагии ин намак аз дигар манбаъҳое, ки дар Тоҷикистон аст ва дар дигар кишварҳо астанд, хеле тоза мебошад. яъне ки дараҷаи тозагиш ба 97% мерасад. ҳамагӣ 2.7% дар таркиби ин намак ғашҳо мавҷуд аст. ғашҳо аз чӣ иборатанд? ғашҳо аз ҷинсҳои кӯҳӣ, санг, қум, рег ва монанди инҳо. кони намаки хоҷа муъмин солҳои 30-уми асри гузашта аз тарафи олими рус кашф шуда буд. мувофиқи ақидаи олими венетсиягӣ, Марко Поло захираи ин кон аҳолии ҷаҳонро зиёда аз 300 сол ба намак таъмин мекунад. ба гуфтаи мутахассисони соҳа, намаки ин кон 150 миллион сол муқаддам дар давраи юраи эраи мезозой пайдо шудааст. ҳар сол аз ин кон ба миқдори 37 ҳазор тонна намак истихроҷ мекунад. хоҷа муъмин маҳз бо истеҳсоли намаки тозаи ошӣ моҳияти бештари иқтисодиро соҳиб гардидааст. ин кӯҳи бузург яке аз калонтарин конҳои намаки ҷаҳон буда, имкон дорад, ки мардуми оламро тӯли беш аз 400 сол бо намаки аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин намояд.
бори нахуст соли 1931 дар кӯни намаки хоҷа муъмин тадқиқотҳои ҷустуҷӯии геологӣ аз тарафи раёсати геологии осиёи марказӣ гузаронида шуд. тибқи он захираи намак дар қисмати болоии кӯн 30 миллиард тонна муайян карда, баъдан мутахассисон ҳаҷми онро ба 60 миллиард тонна тахмин карданд. гумбази намаки ин кӯҳ ниҳоят калон буда, тарҳи он аз боло доирашакл аст ва аз паҳлӯ ба конуси сарбурида монандӣ дорад. қуд ё диаметри гумбаз беш аз 8 километр мебошад. қуллааш аз сатҳи баҳр 1336 метр ва аз сатҳи водии дарёи Оқсу қариб ба 700 метр мерасад. кони хоҷа муъмин як тӯҳфаи табиат ба инсонҳо аст. агар мо ба таркиби химиявии намак назар афканем, мебинем ки вай аз металли натрий ва аз яке аз газҳои заҳрнок хлор таркиб ёфтааст. аз ду моддаи таркиб ёфтааст ки яке бениҳоят металли фаъол, вайро мо металли ишқорӣ мегӯем, яъне ҳангоми таъсир кардани он ба об ишқор ҳосил мешавад, ва дуюм аз газе ки хеле фаъол аст ва дар фаъолнокӣ баъди аз футор ва аз оксиген ва ин хлор аст. хлор яъне ки як элементи хеле фаъол ва хеле заҳрнок, гази зарди сабзтоби заҳрнок мебошад ва аз ҳамин ду элементи ки яке аз ҷиҳати металли фаъол ва дигаре аз ҷиҳати ғайри металли фаъол ҳамҷоя шуда ин як моддаи безаҳр ба вуҷуд оварданд ки барои организми инсон басо зарур аст, барои организми ҳайвонҳо басо зарур аст. чанд сол қабл сайёҳои венетсиягӣ Марко Поло ба ин ҷо омада навишта буд: намак дар ин ҷо хеле сахт аст, онро дар шакли порраҳои калон майда мекунад ва он чунон бисёр аст ки тамоми дунё то ба охирасии олам мерасад. мувофиқи пешгӯии геологҳо, хоҷа муъмин зиёда аз 30 миллиард тонна намаки оширо ҳифз мекунад. дар саноати химия аз ин ду элемент, аз ин намаки ошие ки дар кони хоҷа муъмин аст, мо метавонем ки бо роҳи химиявӣ, бо роҳи электролиз мо ҳам металли натрий ҳосил кунем ва ҳам гидроксиди натрий ҳосил кунем ки ин гидроксиди натрий яке аз моддаҳои маъмулии саноат ба ҳисоб меёбад. ҳамон мамлакатеро пурқудрат ҳисоб мекунад ки ин содаи каустикиро бештар истеҳсол кунад. ин аст ки ба ин ашёи хом таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, таваҷҷӯҳи онҳое ки ба истеҳсолот машғул ҳастанд хеле баланд аст ва мо боварӣ комил дорем ки дар солҳои наздик дар атрофи ин кон, ин мӯъҷизаи табиат, даҳҳо заводҳо ба вуҷуд меоянд ки ба истеҳсоли ҳам хлор, ҳам натрии металлӣ ва ҳам гидроксиди натрий онҳо машғул мешаванд. ин рӯзҳо дур нестанд, чунки як ашёи хоме мебошад ки мо нисбат ба конҳои дигар муқоиса кунем, ин кони рӯяк аст. яъне ки мо дар дигар мамлакатҳо аз 200 метр, аз 100 метр, аз 150 метр аз сатҳи баҳр ва океанҳо намак истеҳсол мекунанд ки онҳо хеле ба мушкилотҳои зиёд дучор мешаванд. аммо кони намаки хоҷа муъмин ин кони рӯяк аст. коне аст ки бевосита рафта техникаҳоро истифода мебарӣ ва маҳсулотро ба даст мезарурӣ. ман боварии комил дорам ки дар солҳои наздик дар атрофи ин кон заводҳои хеле калони химиявӣ ба вуҷуд меоянд ва аз ин маҳсулоти табиӣ садҳо моддаҳои дигар истеҳсол кардан мумкин аст. кӯҳ аз намаксанги сафед, сабзтоб, бунавш ва сурхчатоб иборат буда, рӯи онро қабатҳои ҷисмҳои сахт пӯшониданд. нишебиҳои сар ба поёни овезони ин қабатсангҳо мисли рангҳои тирукамон ҷило медиҳанд. баландии ҷариҳо аз 50 то 150 метр расида аз шушаҳои овезони намакин иборатанд. хусусиятҳои ҳамаи намакҳо ҳамин ҳастанд ки вақте ки ба онҳо намӣ мерасад, 80-90% намакҳо ин хусусиятро доранд. яъне ки вақте ки онҳо
ба онҳо намнокӣ мерасад, яъне ки буғҳои об мерасад ё ки барф борон мерасад, онҳо ба таркиби худ обро қабул, молекулаҳои обро қабул мекунанд. Инро оби кристаллизатсионӣ мегӯянд. вақте ки вай ба таркиби намак об қабул шуд як миқдор, вай ҳаҷми вай зиёд мешавад, массаи вай зиёд мешавад, вале ки вай ба таври дигар гӯем вай мешукуфад. На танҳо хлориди натрий, балки дигар намакҳо ҳастанд, хлориди калтий, нитрати натрий, дигар намакҳо ҳам ҳамин хел хусусията доранд. ҳатто агар мо мушоҳида кунем дар ғиштҳое ки дар сохтумон истифода мебаранд, онҳо сафед мешаванд. бинем агар дар сохтумонҳо мо агар инро мушоҳида кунем, агар ҳамон ғиштҳо сафед мешаванд. ин ҳамон маъноро дорад ки намаке ки дар таркиби ҳамон ғиштҳо ҳаст, вай об намнокиро қабул кард, вай ана акнун шукуфт, яъне ки вай намакро ҳаҷми вай ки зиёд шуд, вай аз таркиби ғишт як миқдори вай хуриҷ мешавад. ба гуфтаи табиатшиносон, ҷазираҳои замини кӯҳинамак ғубори бодҳои вазидаеро мемонад, ки дар тӯли ҳазорсолаҳо ҷамъ шуда як қабати ғавси хокро ба вуҷуд оварданд. намаки хоҷа муъмин дар қиёси ҷаҳон аз лиҳози сифатнокӣ мақоми аввалинро ишғол менамояд. ин баҳои мусбиро солҳои 80-уми асри гузашта дар озмуни махсуси байналмилалии Фаронса сазовор гардидааст. ба гуфтаи олимон, шӯртарин кӯҳи олам хоҷа муъмин мебошад, зеро 98% онро хлориди натрий ташкил медиҳад. аснои сайругашт ва сабти ин барнома мо аз тамошои ин мавзеъ ва манзараҳои ҷолибу дидании кӯҳи хоҷа муъмин дар шигифт мондем. мисле ки дар сайёраи моҳ давр мезанем. кӯҳ аз ду қисмат иборат буд. дар яке аз қисматҳои он олами набототу ҳайвонот дида мешавад, дар қисмати дигар мисле ки ҳаёти зинда вуҷуд надорад. ин маънои онро дорад ки дар унҷо намӣ кам захира мешавад. намӣ кам, шояд қисми зеризаминии он ҳамхели як ба тарафи ғарб моил бошад. ин аз вақте ки қисми зеризаминӣ ба тарафи ғарб моил мешавад, дар унҷо намнокӣ об нигоҳ дошта намешавад ва вақте ки намнокӣ захира намешавад, нурҳои офтоб онро метафсонанд ва дар унҷо дигар растаниҳо имконияти сабзиш, яъне обаш бухор мешавад, растаниҳо дигар имконияти сабзиш дар унҷо надоранд. наворбардораки фазоии моҳ бо давр задану сайругашт кардан болои ин кӯҳ қувваи зиёд сарф кард. гумонам хаста ҳам шуд, зеро ин кӯҳ аз наздик сарҳад надошт. қисмати дигари ин кӯҳ дар он аст, ки он боз метавонад ба ҳайси макони зебо ва тамошобоб барои сайёҳон ва ҷаҳонгардон хизмат намояд. сайёҳон ин гуна маконеро, ки аз тамошояш лаззати бисёр бурдан имкон дорад, бениҳоят дӯст медоранд. кӯҳи хоҷа муъмин воқеан ҳам ҷойи зебо ва тамошобоб аст. кӯҳи намаки хоҷа муъмин дорои ба худ як экосистемаи хурди табиӣ буда, як олами набототу ҳайвоноти хоса дорад, ки ҳангоми мисол сайр гашт ба мо як оромиш, ҳаловати хуб мебахшад. дар назар дорем агар ки ҷалби сайёҳонӣ ҳам дохилӣ ҳам берун ба ин бештар карда шавад, аз ин мо нафъи хуб мебарем. агар мо ҳама тарафа тавонем ки коркарди саноатӣ ба пуррагӣ мисол циклҳои истеҳсолӣ ки аз намак вобаста аст баромонем, ин минтақаро метавонад як такони ҷиддии иқтисодӣ диҳад. ва дар заминаи он ки таваҷҷӯҳи хориҷиён мисол ба ин бештар шавад, аз ҷиҳати иқтисодӣ
тавонем дар қисматҳои гуногун қисмати болои кӯҳ яъне роҳҳоро ташкил кунем ва ҳатто ман ҳамин хат сайрҳои махсуси сайёҳӣ ташкил кунем, чунки дар онҷа ғорҳои гуногун ва чашмаҳои ҳастанд ки ҳам шифобахш мебошанд ва ҳам ба дидани он мо ҳаловат мебарем. хоҷа муъмин инчунин бо чашмаҳои шифобахши худ дар ин минтақа машҳур гардидааст. аз 163 чашма ки аз қаҳри кӯҳ берун мешаванд, 29 тои он доимо ҷоришаванда буда боқимонда мавсимӣ мебошанд. дар ин кӯҳ чашмаҳое низ вуҷуд доранд ки аз он оби ширин фавора мезанад. оби тозаи ошомидание ки аз нишебиҳо ба домани кӯҳ ҷорист, ба шохаҳо тақсим шуда тадриҷан шур мегарданд. оби ин чашмаҳо агарчи шуранд, вале хосияти шифобахшӣ доранд. умуман ҳамаи обҳое ки аз конҳои намакҳо мебароянд ба ин ё он дард ҳатман шифо мебахшанд, чунки дар онҷо дар таркиби он обҳо на танҳо мисол намаки хлориди натрий аст, бисёр намакҳои дигари мисол ғайриорганикӣ ҳам дар таркиби онҳо ҳал мешавад ва хусусияти шифобахшӣ доранд. мо таҷриба кардем ки дар таркиби 100 грамм обе ки аз ҳамун ҷо мо гирифта овардем, дар лаборатория вай кардем, таҷриба гузарондем, обро бухор кардем ва аз 100 грамм обе ки аз намаки кони хоҷа муъмин мо овардем то мавриди тадқиқ қарор додем, 27-28 грамм намак ҳосил шуд. яъне ки оянда метавонанд онҳое ки дар саноат онро мавриди истифода қарор диҳанд, ин дигар як хароҷоти иловагиро талаб намекунад. аз ҳамҷо лӯлаҳо қати тавассути лӯлаҳо метавонанд ки ин обе ки аз он чашмое ки онҷо ҳаст онҳоро рост гирифта бурдан ба ҳамун завод дар ҳамун ҷойҳои захираҳои об нигаҳ доранд ва намакро мавриди истифода қарор диҳанд. мувофиқи нишондоди муаррихон аз давраҳои қадим, табибони халқӣ дар маҳалҳои атрофи ин кӯҳ бемориҳои гуногунро аз ҷумла тарбод, махавшавии пӯст, диққи нафас ва даҳҳо бемориҳоро ба воситаи лой ва оби шури ин чашмаҳо муолиҷа мекарданд. дар давоми ҳазорсолаҳои гузашта боришот дар қуллаи кӯҳи хоҷа муъмин тавассути селобҳо чуқуриҳои зиёдеро ба миён овардааст ки ин шабеҳи чоҳҳо ба умқи қабатҳои замбуруғии намакин фурӯ рафтанд. баъди чунин ҳодисаҳои табиӣ аз болои кӯҳ ба поёни он ҷӯйборчаҳои намакин ҷорӣ мегарданд. аҷибаш он аст ки аз чашмаҳои қуллаи кӯҳ оби ширини ошомиданӣ фавора мезананд. аз афташ дар қабати намаксангҳо боз дигар маъданҳо вуҷуд доранд ки зери таъсири фишори онҳо оби ширин ба қулла баромада ҷо ҷо чунин чашмаҳои оби мусаффо фавора мезанад. таровати табиат дар кӯҳи хоҷа муъмин бар машоми кас мерасад. тобистонаш гарм ва зимистонаш ниҳоят сард мебошад. ҳавои софу беолоиши ин мавзеъ роҳи нафасро кушода хастагиро дур мекунад. 1-2 соат хуфтан дар оғӯши табиати кӯҳи хоҷа муъмин авлотар аз шаберо субҳ кардан дар боғу бӯстон аст. инҷо олами набототу ҳайвонот низ вуҷуд доранд. аҷибаш он аст ки дар болои намаксангҳо чӣ гуна растаниҳо мерӯянду мавҷудоти зинда дар ин шӯри умр ба сар мебаранд. дарахтону гиёҳҳои арча, писта, бодом, дулона, муруд, туғ, ров, зира, алафҳои гуногун табиати кӯҳи номбурдаро бой гардониданд. вақти он расидааст ки мо бояд кӯҳи хоҷа муъминро яъне ҳифз кунем ва он экосистемаҳое ки дар ин минтақа мавҷуд аст аз лиҳози яъне мавқее ки барои рушди нигаҳдории олами наботот ва ҳайвоноти минтақа бояд мо аз нигоҳи илман онҳоро
аз хатарҳои антропогенӣ ҳифз намоем. олими барҷастаи географ Андам Очилов гуфтааст ки табиат яъне хонаи инсон аст. хонаро бояд ободу зебо намоем ва аз чашми бад эҳтиёт намоем. аз рӯи гуфтаҳои ин географи барҷастаи тоҷик бояд мо дар ин минтақа ҳамчун мавзеи барои ҳифз ва нигаҳдории экосистемаҳое ки дар ин минтақа аст ғайр аз намаки ошӣ метавонем мо дар инҷа мамнунгоҳ ташкил диҳем. яъне мамнунгоҳ агар мо дар минтақаи ҷанубу ғарби тоҷикистон гирем, яъне яке мамнунгоҳи бешаи палангон аст ва дигаре мамнунгоҳи даштиҷум. лекин ташкил кардани мамнунгоҳ дар ин минтақа боиси мақсад ва нигаҳдории ҳифз ва нигаҳдории намудҳое ки дар ҳолати нестӣ қарор дорад метавонад мусоидати аввалиндараҷа намояд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки ҳамаи он ҳайвонотҳо, паррандаҳое ки дар даштҳо, дар доманакӯҳҳо зиндагӣ мекунанд, дар ин мавқеъ ҳам зиндагӣ мекунанд. ин ба он хотир аст дар онҷо растаниҳои гуногун мерӯяд, дар онҷо дарахтони хеле зиёд ҳастанд. яъне ки қисми болоии намак то 6 то 7 дар баъзе ҷоҳо то 10 метр аз гил иборат аст, аз хок иборат аст. яъне ки чанги ғуборе ки боло меравад дар тӯли ҳазорсолаҳо онҳо боз ба поён омада тавассути боронҳо, яъне ки ва як пардаи махсуси муҳофизатӣ дорад ки дар он дарахтон ба ҳайвонҳои хеле гуногун зиндагӣ мекунанд. олимон таъкид мекунанд ки садсолаҳои охир нобудшавии ҳайвонот дар кӯҳи хоҷа муъмин ба амал омада дар натиҷаи муносибати нодурусти инсон ба табиат аксари онҳо аз байн рафтанд. 50-60 сол пеш олимон 300 саргӯсфанди ёбоӣ ва охири соли 60 якчанд сарбӯзи кӯҳиро мушоҳида карда буданд. ҳоло шумораи ками баъзе намудҳои паррандаву хазанда ва даррандаҳо боқӣ монданд ки аз мавҷудияти олами ҳайвоноти ин мавзеъ дарак медиҳад. барои ҳифз ва нигаҳдории олами наботот ва ҳайвоноти ин минтақа корҳои зиёдеро, корҳои биотехникиро гузарондан лозим аст. махсусан таъсироти антропогенӣ солҳои охир қисман мушоҳида мешавад ки нест кардани арчазорҳо, нест кардани пистазорҳо ва инчунин дар ин минтақа нест кардани шӯлаш, бодом ва ғайраҳо ба чашм мерасад ки хеле ки мо ба ҳамаи мову шумо маълум аст, ин минтақа аз дигар мавзеъҳои ҷумҳурӣ мансубияти махсусро дар худ дорост ки барои ташкил намудани саёҳати алпинизм, саёҳати экологӣ, саёҳати масалан рафтинг ва дигар намудҳои сайёҳиро дар ин минтақа аз имкон дур нест. бо назардошти захираву имконоти кӯҳи намаки хоҷа муъмин, манзараи зебову дилфиреб, ҳавои софу беғубор, оби чашмои ҷӯйҳои мусаффо, шӯшаҳои овезони нишебиҳо, садои мусиқимонанди ғорҳо, сарсабзии гулу гиёҳ ва дарахту рустаниҳо ки дар маҷмӯъ ҳамаи онҳо муъҷизаҳои табиати афсункори якгӯшаи диёранд, олимони муҳаққиқон ва донишмандону мутахассисон пешниҳод менамоянд ки мавзеъи мазкур ба мамнунгоҳи давлатӣ табдил дода шуда дар назди он истироҳатгоҳу табобатхонаҳо бунёд ёбад, то сокинону сайёҳони дохилу хориҷ аз ин неъмати бебаҳои тоҷикистон баҳравар гарданд. биёеду аз ин табиати дилфиреб ва манзараҳои роҳатбахш лаззат баред дар кӯҳи намаки хоҷа муъмин.